дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон даври вилоятии фестивал озмуни суруди сарбоз бахшида ба 33-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар фазои тантанавӣ ва пур аз эҳсоси ватандӯстӣ баргузор гардид. чорабинӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд роҳандозӣ гардида, сарбозони гарнизони ҳарбии Суғдро ба ҳам овард. ҳадаф аз баргузории озмун пеш аз ҳама тарғибу рушди фарҳанги миллӣ, таҳкими ҳисси баланди ватандӯстӣ ва хештаншиносии ҷавонон дар сафи қувваҳои мусаллаҳ арзёбӣ карда шуд. озмуни суруди сарбоз аз рӯи ду номинатсия сурат гирифта, иштирокчиён ҳунару истеъдоди худро ба таври инфиродӣ ва гурӯҳӣ муаррифӣ намуданд. дар даври ниҳоии озмун 10 даста сарбозон иштирок намуда, байни ҳам маҳоратсанҷӣ намуданд. дар ҷараёни озмун сурудҳои ватандӯстона, таронаҳои миллӣ ва композитсияҳои муосир иҷро гардида, ҳар як баромад бо кафкӯбии гарми тамошобинон истиқбол гирифта шуд. зикр гардид ки бо ғамхории пайвастаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз артиши миллӣ ба нерӯи пуриқтидор ва сипари боэътимоди давлату миллат табдил ёфта, шароити хизмат ва зиндагии хизматчиёни ҳарбӣ сол аз сол беҳтар мегардад. гуфта шуд ки баргузории чунин фестивал озмунҳо барои боло бурдани маърифати фарҳангӣ, ғанӣ гардонидани ҷаҳонбинии сарбозон ва таҳкими рӯҳияи хизмати содиқона ба ватан аҳамияти махсус доранд. ҳадаф аз баргузории озмуни мазкур ин пеш аз ҳама рушди фарҳангии ҷавонон, равобити дӯстии онҳоро қавитар сохтан ва муайян намудани истеъдодҳои нав аз байни сарбозону афсарони қисмҳои ҳарбии ҷузъу томҳои гарнизони Суғд маҳсуб меёбад. дар доираи таҷлили 33-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори раёсати корбоҷонон варзиши вилояти Суғд чорабиниҳои варзишӣ аз қабили ҳомии ватан аз рӯи 6 намуди варзиш, хонишҳои сиёсӣ бо ҷалби собиқадорони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон чорабинии фарҳангӣ низ баргузор шуда истодааст ки то ки барои сарбозону афсарон имконияти рушди ҳамаҷониба фароҳам оварда шавад. аз рӯи натиҷаҳои ҳунарнамоӣ ва холҳои ба дастоварда дар номинатсияи гурӯҳӣ ҷойи аввал насиби дастаи қисми ҳарбии 3501 ва дар номинатсияи дуввум сарбози қисми ҳарбии 07820 мақоми аввалро ба даст овард. ғолибон бо диплом ва тӯҳфаҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қадрдонӣ гардиданд. ман имрӯз ифтихор аз он дорам ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат карда истодаам ва шукргузор аз он ҳастам ки баҳри мо бар ин ҷавонҳо ҳама шароитҳо муҳайё карда шудаанд. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки ғамхори мо бар ин ҷавонон ҳастанд. қобили зикр аст ки чунин чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ миёни қисмҳои ҳарбӣ ҳамасола бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нав, тарғиби хизмат дар сафи артиши миллӣ ва тарбияи рӯҳияи ватандӯстии хизматчиёни ҳарбӣ баргузор мегарданд. ин иқдомҳо ба баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва ҷалби бештари ҷавонон ба ҳифзи марзу бӯми кишвар мусоидат менамоянд.